як бародар модарашро ба ҳаҷи фарзӣ равон кардаасту падарашро не. Ҳамин аз сабабе ки падару модарро ба ҳаҷи умра равон кардааст, як хел хислатҳои бади падар гум нашудааст. мақсад як хел корҳое ки гуноҳ мекарданд, аз ҳамон корҳо даст накашиданд. аз ҳамин сабаб модарро худашро тоқа ба ҳаҷи фарзӣ равон кардааст. кораш хато аст. Ҳамин падара охир ин хислаташ тоза шад, баъд мефиристонед. Ин хислата барои тоза кардан мефиристонад одам. Охир ҳаҷи умра равон карда будааст пеш аз ин. акун умра дигар аст, ҳаҷ дигар аст бародар. ҳаҷ як нав чизоро мебинад ки дар ҳаҷ ибодати бузург аст. Бинобар ин дар умр як маротиба фарз аст. аз сабаби бузургиш барои одаме ки соҳиби ақл аст, ҳаҷ бисёр дарс ва ибрати бузург аст. барои ҳамин охир ин бародар пеш аз модараша фиристондан бояд савол медод, баъди фиристондан не. кӯшиш кунед он модара занҳои танҳо нафиристонед, то унҷо ягон ҷои дамгирӣ нест ки ҳамто равону роҳат карда биёянд. оно бояд хидмат кард. ҷойҳое мешад ки маҳрам лозим аст. бемаҳрам чӣ хеле ки дар суҳбати гузашта мо фаҳмондем зарурияти маҳрамро, бемаҳрам занҳо азоб мекашанд ва ҳаҷашон нуқсондор мешад. бинобар ин кӯшиш кунед он ҳатто бигзор ва одам буданд одамҳое ки масалан ман дар хотир дорам солҳои 2002 2001 баъзе одамои пулдор модарошонро меовардану ман модара ҳаҷ фиристонданӣ. баъд як устоди мо мегуфтиянд ки охир модара мефиристонед, модар азоб мекашанд, худотонам равед. гӯям мо хайр вай намоз намехонем, аз дин дур барои мо, баъд омадан баъд мисол арақ нахӯрдан дакор ин корҳое карда наметонем. мегуфтиянд ки охир унҷа азоб, модара танҳо нафиристонед. ҳаминҳо аз шармашона рафтанд, чунки пул доранд. ино аз чӣ метарсанд? баъди омадан аз ҳаҷ арақ нӯшанд. агар одамо ҳоҷи арақ нӯшид гуфта гап мезанад, аз ҳамин тарсида намеранд. лекин бо нияти нек набуд, рафтанд вале ислоҳ шуда омаданд. бале шояд айнан ҳамин хислаташон бас шуда. шояд он ҳаҷ қабул нашуд, лекин ин одам ислоҳ шуд. баъди ҳамин одама фақат дар масҷидо медидем, риш мондагӣ, намозҳоя мехонд. ҳамин ки дид одами солеҳ шуда рафт. агарчи бори аввал бо нияти хуб нарафт, он ибодаташ қабул не, бо нияти нек наравад. лекин хеле солҳои оянда баъд мерад ҳаҷ мекунад, чунки аллакай хатогиҳои худашро дарк мекунад. ба ҳар ҳол ҳеҷ набошадам ҳамчун маҳрам равадам майли. ҳамчун маҳрам, ҳамчун хидмати ҳамин зан, хо писар бошад вай, хо ҷиян бошад, касе бошад маҳрам бошад, ҳамчун хидмат равад. фиристонитон то ин ки модар танҳо азоб накашанд. беҳтарин ҳолат одам бояд модараша худаш бурда ҳаҷ кунонад ва падарашам ҳамроҳи модар бошад. ин беҳтарина, чунки баъзе корҳое аст ки ба падараш ҳоҷаташ бисёртар аст нисбат ба писараш. яъне агар инсон қудраташ бошаду падару модараша якҷоя бурда хидмат кунад, бисёр аҷри азим ва амали бузург аст. والله تعالی اعلم.